Ассалому алайкум бародаро. Имрӯз занги навбари мо дар бораи ҳами Wi-Fi роутер мешавад. Wi-Fi роутеримон TP-Link ана 4G, 3G, 4G кор мекунад. Эраваз бо powerbank насб кардем 220 волт хатти. 5 метр кабелаш ҳастай. Кабелаш 5 метрай. Ду намуд антенна дорем, намудҳои пушка ва намудҳои чоркунҷа дорем. Баъзе чӣ хел кор мекунад YouTube омада нишон медем. Кадом даки мақсад дарини хона дасти аз неста беруно дастсоз аст. Дарини хона вообще мечаспа. Интернет соз кор намекунад. Ягон мақсад бизнес бо интернет дора ё ин ки WhatsApp-ка дигар мезана. Мақсад хулас интернет дар кора. Марҳамат муроҷиат кунед дар WhatsApp нависед. Доставкаам дорем. Ва дигар намуд чизо ҳам мақсад ҳастай. Бо солнечный панелҳо ҳастай, солнечный прожектор ва стабилизатор ва дигар чизо ҳастай. Адресҳои мо ноҳияи Восе баъди гузаштани Султони Кабир 1-12 мешавад. Марҳамат успед кунед. Якчанд намуд антен мондагиай.